салом алайкум дӯстони азиз. Умедвор ҳастам ки ҳоли ҳамаи шумо хуб аст. Шумо дар шабакаи барномаи Асос ТВ қарор доред. Бо шумо ҳастам Ҳақназар Далер. имрӯз мақсад гузоштам ки баҳри тамошобинон дар барномаи фотошоп дар компютер тарзи тайёр намудани аниматсияро нишон диҳам. хоб видеоро то охир тамошо мекунем, дастгирӣ карданро фаромӯш намекунем ва шуруъ мекунем.